салому алейкум бародараво хоҳарони азиз ва ҳама касоне ки моро аз тамоми гӯшаю канори ин ҷаҳон тамошо мекунанд ман шабон доктор рустам аз тоҷикистон ҳастам ва шуморо ба барномаи асосҳои имони масеҳӣ хушомадед мегӯям ва дарси имрӯзаи мо тарзи шоҳидӣ кардан ва мо мебинем ки чӣ хел мо башорат диҳем тарзҳои шоҳидӣ кардан ва шумо баъзе маслиҳятҳои муфид медиҳем ва худованд мехоҳад ки мо мавиза кунем каломи ӯро мавиза кунем ва одамон имон биёранд ва наҷот ёбанд мо дар дарси гузашта дар бораи аслиҳаҳои масеҳӣ гуфтем аслиҳаҳои башорат гуфтем ки онҳо чӣ ҳастанд худованд моро мусаллаҳ кардааст якумин аслиҳаи мо ин муҳаббат аст ки мо бо муҳаббат бояд кимавиза кунем дуюм ин қудрат ки худованд гуфт аз рухулқудус пур хоҳед шуд ва ба тамоми ҷаҳон шоҳидони ман хоҳед шуд мо метавонем ки муъҷизаҳо кунем аз нои исои масеҳ истифода бурда ва аслиҳаи дигари мо ин аст ки мо бояд к бо хират мавиза кунем ва имрӯз тарзҳои башорат додан тарзҳои шоҳидӣ карданро ба шумо мегӯем аввал агар мехоҳед ки башорат диҳед шумо бояд ки одами дохилии худро тайёр кунед дохилан шумо бояд тайёр бошед аз ҳар гуноҳ ва хатоҳое ки шумо онҳоро эътироф накардед оод шавед эътироф кунед ва озод шавед дар якум юҳанно боби ояи н гуфта шудааст агар мо гуноҳҳои худро эътироф кунем ӯ амин ва одил аст ки гуноҳҳои моро биёмурзад ва моро аз ҳар ноинсофӣ пок кунад барои ҳамин бисёр муҳим аст ки шумо дили шумо тайёр бошад одами дохили шумо тайёр бошад ва дуюм пеш аз берун рафтан башорат додан шумо бояд ки дуо гӯед бе дуо мо коре карда наметавонем дуо гӯед ки худованд ба шумо кӯмак кунад агар мо дуо накунем мо наметавонем ки башорат диҳем ҳар вақт пеш аз он ки ман бароям барои башорат додан ман дуо мекунам мегӯям худовандо ту ҳамроҳи ман бош ту моро ба назди он нафаре барки ту мехоҳи ӯро наҷот диҳӣ ва ту мехоҳӣ ӯро мушкили ӯро ҳал кунӣ назди он касе барки ту мехоҳӣ ки қудрати худро дар зиндагии ӯ нишон диҳӣ ва як вақт ҳамроҳи як хоҳар мо рафтем баъд аз ин хел дуо кардан барои башорат додан мо онҷо дидем ки дар бозор як хонум савдо мекард ва ӯ гиря мекард ما نزد او آمدیم و گفتیم ما چی یارده می کرده میتونیم برای شما چی کمک میکنیم و آنها گفت که هیچ کمک کرده نمیتوانید او یک مشکلی کلان داشت یک که او قرض داشت و قرضداران میخواستن که آمده از او شوهر او قرضدار بود قرضداران میخواستن که بیاین و خانه او رو بگیرن جای پول و او گفت که خیش تب... به نزد خیش رفتیم از آنها پرسیدیم آنها پا... پول دارن لیکن به ما نمیدیهن. و ما گفتیم که худованд ба шумо ёрӣ медиҳад мо дуо кардем ва худованд ба мо моро назди шумо овард агар мо дуо мекунем худованд мушкили шуморо ҳал мекунад ва шумо бовар кунед ба исои масеҳ вақто ки мо дуо кардем ин кас рафт ба хонаи худ ва худованд мӯъҷиза кард ва баракат дод ва ин кас қарзи худро маҳкам кард ин дуо буд ки пеш аза мисли ин мисолҳо бисёр ҳастанд пеш аз он ки ба башорат равед до но ё д барои ҳама ҳама кас бошед шумо бояд ки либоси муносиб дар бар кунед вақте ки башоратдиҳӣ меред вақте ки ба ягон тоҷирон ва ба муаллимон башорат мекунед ё ки назди деҳқонон меравед башорат мекунед шумо бояд ки либоси муносиб пӯшида бошед каломи худо мегӯяд ки барои ҳама ҳама чӣ бошед якум қӯринтиён боби 9ӯ ояи 22у мегӯяд барои нотавонон чун нотавон шудам то ки нотавононро ҷалб намоям барои ҳама кас ҳама чи шудам то ки ба ҳар роҳе баъзе касонро наҷот диҳам барои ҳама кас ҳама чӣ бошед ва як шаб ман ба шаҳри дигар омадам ин шаб бисёр дер шуда буд соатҳои дуд шаб буд ва ман хостам ки ягон ноне хӯрам ва омадам ба як тарабхона ба як ресторан дар он ҷо вақте ки ман нон мехӯрдам онҷо дидам як нафари дигар ки ӯ либосҳои безеъ пӯшида буд ӯ маст буд аз вай бӯи шароб меомад ва коргарони и ресторан мехостанд ки ӯро аз ин ҷо берун ронад ва ӯ аз ман гуфт мумкин аст ман ҳамроҳи шумо бишинам من گفتم بشینید او همراه من نشست و من همراه او صحبت کردم با او درباره انجیل مویزه کردم و تا صبح ما همراه او بودیم و او ایسای مسیح را قبول کرد و او گفت که من یک مادرخان دارم میخوام که تو را با او شناس کنم و با این من با مادر او نیز شناس شدم و با او نیز مویزه کردم و تمام شب تا سهر او همراه من بود و صبح که من در آنجا کار داشتم او از من خواهش کرد که ممکن که من همراه تو باشم امروز هم من گفتم بله چرا نه و او در ماشین من تا بیگاه دیگه او همراه من بود و من با او کلام خدا می گفتم او گوش میکرد و او توبه میکرد برای همه همه با, همه با همه چی باشد وقتی که مویزه کردن میروید شما تنها تنها نروید хуб мешвад ки ду ё се нафар ё гурӯҳ гурӯҳ рафта мавиза кунем ва ҳеҷ вақт аз рӯи принсипи ман асту муқаддастар амал накунед бароонки ҳамаи мо гунаҳкор мо низ гунаҳгор будем ҳеҷ вақт фаромӯш накунед ки мо низ гунаҳгор будем локин бо файзи худованд ӯ моро интихоб карда ва ӯ моро наҷот додааст мо аз ҳеҷ чи беҳтар нестем аз дигар касон барои ҳамин мо бояд равем ва мавиза кунем вақте ки мавиза мекунед шумо нақшаи аниқи мақсаднок кашед шумо каломи худоро донед масалан донед ки ҷои каломи худо гуфтаст ки чунки навишта шудааст касе одил нест як нафар ҳам нест чунки ҳама гуноҳ карда аз ҷалоли худо маҳрум шуданд зеро ки агар ту бодаҳони худ эътироф кунӣ ки исо худованд аст ва ба дили худ имон оварӣ худо ӯро аз мурдагон эҳё кард наҷот хоҳе ёфт хуб мешавад ки мо каломи худоро донем ва вақте ки шумо мавиза мекунед бисёр хуб мешавад ки шумо касеро ки мавиза кардед ба дуои тавба биёред ва ин дуои тавбаи шумо бояд ки хеле кӯтоҳ бошад ва ҳеҷ вақт ба касе ки мавиза мекунед аз луғатҳои масеҳӣ истифода истифода набаред нагӯед ки шумо аз олами боло таваллуд шудед шумо масеҳӣ ҳастед шумо гунаҳгор ҳастед нестед ин хел гапҳо ҳеҷ вақт мумкин нест ки дар хуб нест ки дар вақте ки башорат медиҳем истифода барем ва аз ҳама муҳим ҳамин аст ки шумо худатон бовар дошта бошед имон дошта бошед ба он чизе ки мавиза мекунед بعضی وقت ها می شود که بعضی کسان مویزه می و همین خیلی معلوم می شود که اونا خودشان با چیزی که مویزه می کنند ایمان ندارند وقتی که مویزه می کنید شما تبسم کنید شما از شادی و خورسندی پور باشد شما با, با نفر مقابل شما خبر خوش را می رسازه. شما نباید که غمگین نباید که اندوهگین باشد مویزه کنید шумо хабари хуш мерасонед барои ҳаминам бо шодӣ бо муҳаббат ава инчунин бо имон худатон бовар дошта бошед ва ин рӯҳулқудус кор мекунад ва ба касе ки шумо мавиза мекунед онҳо имон мебиёранд ва мо чӣ кор кунем ки вақте ки мо мавиза мекунем аъбаъзе мушкилиҳо агар ба пеш биёянд одамҳо ҳар хел далелҳоро истифода мекунанд масала масалан баъзе касон сабукфикр ҳастанд сабукфикр ҳастанд ба онҳо мо бояд чӣ гӯем онҳо мегӯянд ки ҳеҷ гап нест ҳоли вақт ҳаст ба ман дар кор нест мо бояд гӯем китоби масалҳо мегӯяд ки боби 27 оя 1 аз рӯи фардо фахр накун зеро намедонӣ ки он рӯз чӣ ҳодисае рӯй медиҳад ёи лқо боб 1 о не мегӯям ба шумо лекин агар тавба накунед ҳаматон ҳамин тавр нобуд хоҳед шуд ва як манора чапа шуда буд дар ҷалил ва чанд кас мурданд ва исои масеҳ гуфт фикр накунед аз исои масеҳ пурсиданд ки барои чи ин нафарҳо дар он ҷо мурданд ва исои масеҳ гуфт онҳо фикр карданд ки шояд онҳо бисёртар гунаҳгор буданд ки онҳо зери манора монданд мурданд ва исои масеҳ гуфт г агар шумоам тавба накунед ба гуноҳатон ҳамин хел хоҳед мурд ва одамон фикр мекунанд ки ман гунаҳгор нестам а дигарҳо гунаҳгор ин мавиза ва инҷил барои онҳо зарур аст ё ки баъзе касоне ҳастанд ки худашонро сафед мекунанд онҳо мегӯянд ки ман ман гунаҳгор нестам ман гуноҳ надорам барои онҳо гӯед румиён боби 3 оя1 чунон ки навишта шудааст касе одил нест як нафар ҳам нест ҳама мисли гусфандон гумроҳ шуданд ва ҳар яке барои худ мерафт ва худованд гуноҳои ҳамаи моро ба гардани ӯ монд ин дар китоби ишаъё боби псе ояи ш мегӯяд мо бояд ки мавиза кунем ва баъзе касоне ҳастанд ки фикр мекунанд ки гуноҳашон аз ҳад зиёд аст ки онҳо фикр мекунанд худованд онҳоро намебахшад ва барои оно ибриён боби 7оя25 ба ин сабаб низ метавонад доимо онҳоеро ки бо воситаи ӯ сӯи худо меоянд наҷот диҳад зеро ҳамеша зинда аст то ки барои онҳо шафоат кунад худованд ҳамаро дӯст медорад ва ҳамаро шифо медиҳад аз ҳама муҳим инаст ки барои башорат додан аз ҳама муҳим ин аст ки мо равем ва башорат диҳем мо қадам кунем бароем ва башорат диҳем вакто ки мо қадам мекунем вақто ки мо мерем ва башорат медиҳем худованд пешопеши мо мерад худованд ҳамроҳи мо мерад ва худованд амал мекунад то ҳамон даме ки мо дар хонаҳои худ мешинем дар калисоҳои худ мешинем ва рафта башорат намедиҳем худованд амал намекунад ва дарсе ки мо гузаштем дарси башорат буд ва худованд аз ҳамаи мо мехоҳяд ки мо башорат диҳем чунки мо медонем ки чӣ қадар одамон онҳо наҷот наёфтанд мо бояд донем ки ҳама касоне ки имон надоранд онҳо ба сӯи дузах мераванд ва мо бояд рафта башорат диҳем ин дарс дарси башорат буд ва ин барномаи асосҳои имони масеҳӣ ба шумо раҳмат мегӯем ки ҳамроҳи мо будед салому алайкум бародарон ва хоҳарони масеҳӣ ва ҳама касоне ки ин лаҳза моро аз тамоми гӯшаҳои ҷаҳон тамошо мекунанд ман шабон доктор рустам ҳастам аз тоҷикистон ва ҳамаи шуморо ба барномаи асосҳои имони масеҳӣ хушомадид мегӯям ва дарси имрӯзаи мо асосҳои имон аст ва мавзӯи мо имон чист ва чӣ тавр ӯро ба даст меорем мебошад ва мо мехоем гӯем ки имон чи аст имон ин як боварӣ дар амал нишон додашуда ба худо аст имони ҳақиқӣ ин аз дил ҳаст ва нигоҳ намекунад ки дар атроф чӣ ҳодиса руҳ медиҳад ва чӣ мешавад фақат ба худо таваккал мекунад ҳар чизе ки руҳ надиҳад ва ҳар коре ки нашавад ва дар кадом шароите ки қарор дошта бошад имон ба худованд ҳамеша таваккал мекунад ва имон н чизе аин дасте ҳаст ки бо воситаи ӯ мо аз худованд ҳарчи ки ӯ ба мо ваъда кардааст о мегирем ва масалан бо воситаи имон мо наҷот меёбем ва каломи худо гуфтааст ки агар б имон орӣ ба дил худ имон орӣ ки исои масе худованд аст ва бо забони худ эътироф кунӣ ту наҷот меёбӣ ваҳама чизе ки аз худованд ба мо дода мешавад мо инро фақат бо воситаи имон мегирем масалан бо воситаи имон мо метавонем ки қуддус бошем бо воситаи имон мо метавонем ки бар гуноҳҳо ғолиб шавем имрӯзҳо бисёр имондорон наметавонанд ки бар гуноҳ пирӯзӣ ба даст биёранд наметавонанд ки бар гуноҳашон ғолиб биёянд барои он ки онҳо имон надоранд ки онҳо аллакай дар исои масеҳ қуддус ҳастанд ва мо метавонем ки бар гуноҳҳо пирӯз шавем агар мо имон биёрем ки мо қуддус ҳастем албатта мо бо қувваи худ ва бо табиати худ бо саъю кӯшиши худ наметавонем ки қудус бошем локин каломи худованд мегӯяд ки вақте ки мо ба исои масеҳ имон овардем мо қуддус ҳастем дар бораи ин дар китоби якум петрус боби ду ояи нӯ гуфта шудааст лекин шумо насли баргузида каҳонати шоҳона халқи муқаддас ва қавме ҳастед ки мулки азизи худо дониста шудаед дар ин ҷо худованд ҳамаи имондорони исои масеҳро мегӯяд ки шумо дигар халқи муқаддас ҳастед ва инро мо чи хел қуддусиятро мо чи хел ба даст меорем фақат бо воситаи имон ва ҳамчунин мо наҷотро бо воситаи имон мебиёрем мо имон меорем ки каломи худо гуфта ки агар имон борем ба исои масеҳ наҷот меёбем ва ҳама дигар ваъдаҳое ки худо ба мо медиҳад мо фақат бо воситаи имон имон ин дастест ки ҳама ваъдаҳои худовандро мо аз худованд мегирем бо воситаи он ва маънои калимаи имон доштан ин амал кардан ҳаст ва дар маънои библиявии ин калима ин гирифтан ё ба даст овардан ҳаст имон ин дасте ҳаст ки бо воситаи уму ҳама чи ки худованд барои мо додааст ва ҳама ваъдаои худовандро бвтӯ ги ва имон имон аз бахшоиши имон фарқ дорад ки дар бора ин дар китоби 1 қӯринтиён боби 12 оя 9 гуфта шудааст ба яке имон ба тибқи ҳамон рӯҳ ва ба дигаре бахшоиши шифо додан дар тибқи ҳамон рӯҳ дода шудааст ӯ имоне ки мо ҳамарӯза истифода мебарем аз ин бахшоиши рӯҳ фқ фарқ дорад ва ҳамаи имондорон ҳамаи имондорон имон доранд мо имон дорем ва барои ҳамин мо мегӯем ва бовар дорем ки мо наҷот ёфтаем дар каломи худо гуфташдааст ки аммо азбаски ҳамон рӯҳи имон дорем чунон ки навишта шудааст имон доштам барои ҳамин мегуфтам мо низ имон дорем бинобар ин мегӯем ҳамаи мо мондорон аз худо таваллуд шудаем ва таваллуди дубора дорем ки аз рӯҳи худо мо аз нав таваллуд шудем на аз ҷисм барои ҳамин ҳам мо хислатҳои худоро дорем ва яке аз хислатҳои худо ҳамин аст ки имон вақто ки мо таваллуд мешавем имон мебиёрем аллакай мо ин имонро дорем ва лозим нест ки мо аз худо талаб кунем гӯем ки ба мо имон бите ин монанди он аст ки ба мо зарур нест ки баъде ки мо таваллуд шудем мо аз дуктур талаб кунем ки ӯ ба мо даст диҳад бароонки вақто ки мо таваллуд шудем аллакай мо даст дорем ин монанди имон низ ҳамин хел аст вақто ки мо имон овардем ба худованд аллакай мо имон дорем ва каломи худо мегӯяд ки беимон ба худо писанд омадан мумкин нест аммо беимон ба назари худо писанд омадан мумкин нест зеро ҳар кӣ сӯи худо меояд бояд имон дошта бошад ки ӯ ҳаст ва ба толибони худ мукофот медиҳад худованд мегӯяд ки беимон назди худованд писанд омадан мумкин нест ва азбаски худо аз мо имон талаб мекунад ӯ бояд моро бо воситаҳои истифодабарии он ва чӣ хел мо имон мебиёрем моро таъмин кунад ва гуфта мешавад ки имон аз шунидани калом меояд дар китоби румиён боби 1ҳ ояи 7 мегӯяд пас имон аз шунидани вазъ аст ва вазъ бо воситаи каломи худост а имони мо дар каломи худованд асос меёбад ва инчунин китоби муқаддас ин каломи имон ном дорад мо дар бораи ин метавонем ки дар румиён боби дҳ бубинем аммо вай чӣ мегӯяд калом наздики туст дар даҳони туст ва дар дили тӯст яъне каломи имон ки мо онро мавиза мекунем ин каломи имон аст библия китоби муқаддас ки мо ба ӯ имон дорем ин каломи имон аст ва имон ба дил тааллуқ дорад на ба фикр ва ардар вақте ки мо имон меорем имон дар рӯҳи мо кошта мешавад вақте ки мо таваллуди дубора ем зеро ки шумо бо файз бо воситаи имон наҷот ёфтаед ва ин на аз шумост балки атои худост инҷо мегӯяд ки имон ин атои худо ҳаст ва вақте ки мо имон мебиёрем имон ҳаст ва розигии ақл ва имони мо бо ҳар хел васвасаҳо мубориза мебарад ва мо бояд ки кӯшиш кунем ки имони мо дар дар дил оадаз дил бошад на аз ақли мо ва ҳамчунин каломи худо мегӯяд ки имон ин зиндагӣ аст дар каломи худо мегӯяд румиён як ҳабда зеро ки адолати худо дар он аз имон ба имон зоҳир мешавад чунон ки навишта шудааст одил бо воситаи имон хоҳад зист ва амчунин дар ғаллотиён мегӯяд ва ин ки ҳеҷ кас бо воситаи шариат ба ҳузури худо сафед намешавад ин равшан аст ин маълум аст чунки одил бо воситаи имон зиндагӣ хоҳад кард имон ин тарзи зиндагӣ имон ин як роҳи зиндаги аст ки мо мекунем локин баъзе мушкилҳо ҳаст ки ҳар як одам хоҳ вай имон дорад хоҳ масеҳӣ аст хоҳ не ӯ хоҳ нохоҳ ба чизе имон дорад агар мо ба чизҳои манфӣ ҳам агарк мо бовар мекунем ӯ дар ҳаёти мо рӯҳ медиҳад локин ин имони манфӣ ҳаст ва мисоли ин шуда метавонад ки аюб аюб мегӯяд ки аз он чизе ки ман метарсидам ӯ ба зиндагии ман омад ва агар мо ба каломи худо не ба ягон чизи дигар чизи манфӣ агар мо имон биёрем ӯ дар зиндагии мо меояд барои он ки мо ба ҳар чизе ки имон дорем он чиро мо мегирем ва имони худованд имон дар каломи удо худо асос меёбад ва бисёр касон бовар доранд ки ҳама чи барои худованд имконпазир аст масиҳиён ва ҳама мегӯянд ки ҳама чи барои худованд имконпазир аст локин онҳо намедонанд кибовар намекунанд ки ҳамчунин ҳама чи барои имондор имконпазир аст каломи худо мегӯяд матто боби 19 оёи 26 исо ба онҳо нигоҳ карда гуфт ба одами зод ин ғайриимкон аст лекин ба худо ҳама чи имконпазир аст ва дар марқус мегӯяд ки исо ба вай гуфт агар имон оварда тавонӣ барои имондор ҳама чи имконпазир аст ва ду намуди имон ҳаст имон имон аз ақл ва имоне аз дил имони аз ақл ин дар ҳақиқатҳои табиӣ асос ёфтааст дар ламс кардан ҳиссиёт сабабҳо ё донистан мисоли ин тумо дар юҳанно боби 20 я29 мегӯяд ки исо ба вай гуфт ба хотири он ки маро дидаӣ имон овардӣ хушо касоне ки надида имон меоранд вақте и исои масеҳ ба шогирдони худ зоҳир шуд байни онҳо як шогирди вай ки тӯмо ном дошт вай набуд ва онҳо гуфтанд ки худованд омад исои масеҳ мо ӯро дидем ӯ гуфт то набинам то дастони худро ба захмҳои ӯ намонам имон намебиёрам ва баръакси ин имон аз дил ин имони иброҳим аст ки иброҳим мегӯяд дар китоби румиён боби чор аз 7абд то бстяк чунон ки навишта шудааст ман туро падари халқҳои бисёр гардонам дар пеши худое ки иброҳим ба ӯ имон оварда дар пеши худое ки мурдагонро зинда мекунад ва номавҷудро ҳамчунин мавҷуд мехонад дар сурате ки ҳеҷ умеде набуд иброҳим умедвор шуда имон овард то ки падари халқҳои бисьёр шавад ва аз рӯи он чи гуфта шудааст насли ту чунин хоҳад буд ва имонаш суст нашуд ва ба он ҳам назар накарда ки ҷисми ӯ дар синни қариби садсолагӣ аллакай пир шудааст ва ботини соро низ аз кор баромадааст ва ба ваъдаи худо беимонӣ шубҳа накарда балки дар имонаш устувор истода худоро ҳамду сано хонд ва боварӣ комил дошт ки ӯ иҷрои ваъдаи худ низ қодир аст ин имон аз дил буд имони иброҳим ва ман мехоҳам ки мо имон дошта бошем ва имони мо аз дил бошад имон ин дастест ки мо бо сею аз худованд ҳама чизро мегирем ташаккур барое ки бо мо будед